Ассалому алайкум. Ту неки беахлоқ шавде. Чӣ хел тинҷи? Охи як наметунӣ. Ассалому алайкум таға, чӣ хел тинҷи, сӯзи, саломатӣ? Ҷан намеши. Сӯзи, тинҷи, сӯзи. Шукр Худо, сӯзи. Шукр. Худо, тинҷи. Раҳмат. Оча? О, салом гуфтам. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Саломат бошам, саломат бошам. Так, дигар дар куҷо ба куҷо? Ай деҳ омада вай хона. Деҳа? Чиро боло будагиҳо? Ҳама наст. Ҳама наст? Ҳа, чи гап? Чи хабар нав, чи гап? Охи тағо, ба хотир ту ҳаст, на? Так. Ай бекора зик шудам. Чон рехта рафтаги, чи ман савол дорӣ ки ягон кор? Ози ба чиликом ҳисоб карда метавонам, тағо. Намеша, шарм, шарм. Чилики ту 10 та, ҳазорон мол. Чӣ ҳисоб мегирӣ? Охи тағо, бо гашта иси ҳисоб мекунам, усу ҳисоб мекунам. Ами 10 ҳисоб рафтан мегирӣ, боло поён дар мегирӣ. Ҳисоб мекунам. Та гӯш кун. Ма тарзан. Аку ман бори чи вай гуфтаисам гапоя? Ина бо ин молое ки ҷа ҳастан, ҳамаш нархош навишта шудаги мана. Дидӣ, ҳамаш. Кадом харидоре ки омад, ақлан нагирифт, як нигоҳ мекунӣ мана. Чанд сомон ман инҷа? Се. Ана. Ақлан мегирад. Мана ҳама, хулоса, ҳама нархош навишта шудаги мана инҷа ба боло, дидӣ, мана. Ҳамаш, ҳамаш, ҳамаш. Даҷа борои қимат ҳам нест. Ҳамаш баран 3 сомон, 4 сомон, 5 сомон. Ки ҳисоба ёд мегирӣ. Гӯш кун. Мана ҳаминҷа ёд гир. Саводи нарх шуд. Ман магазин дига дидам. Унҷа холи, инҷа моли қимат қимат унҷа ба. Унҷа ман сензорҳои ранга аз хориҷ овард. Моли хориҷи унҷа қимат қимат. Баъд онҷо мегузарам. Фаҳмидӣ? Савдо карда меги магазини дарун мерам ман. Агар ягон нофаҳмӣ шуд, давида метавонӣ бигӣ: «Тағо, ман ҳам чизе нафаҳмидам». Ман бо гап мезанам. Фаҳмидӣ ми? Барои кор. Як аз ҳазор, душманат ҳазор. Оби яхбаста, нӯшокӣ, пиво, маска, шампун, собун, ширинӣ, қанду қандалаб, шоколад, колбаса, печин, киндер шоколад, равған, тамоми намуд, писта, бодом, ҳамаи шуморо. Эй, хуҷаини шумо кӣ? Хуҷаини шумо кӣ? Ман ҷияни тағо. Хан, марҳамат, гиред, бошавад. Хан, вой, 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 барои кушоиши кор рафт. Лаба. Ман ки ду та гирифтам. Чӣ гирифти, ака? Дута пончик. Чанд пул? 6 сум датана. 6 сум. Чанд пул мешавад? 6 сум. 6 сум, биё, 6 сум. Ина як 5 сума, ина як. Хоб, 6 сум мешавад. 6 сум. Майли, хоб, хуш омадӣ, ака. Майли, раҳмат. Салом алейкум. Ҳамин колбаса дораш. Кадома? Ҳамин. Ҳозир. Не, ай, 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 ай. Ҳамин? Ин, ака. Ман ҳамин гуфтам, ҳамин гирифти, намаз кардем. Колбаса Тозаша. Чанд сума гуфтӣ? 15 сомон мегӯ. Яки колбаса бигӯ. Колбаса наовардем. Наовард, ҳамаш тоза. Ҳалола, ҳалол. 15 сум гуфтӣ? Ҳа, 15 сомон. 15 сомон, фаҳмидем, 15 сом. Мегирем, не, ака? Ай, 15 сум? Ҳа, 15 сомон. 15 сомони, ай, 15 сомон, ай, 2 сомони дате колбаса. Чӣ? 2 сомони дар колбаса. 2 сомон дар ин 15 сомон? 2 сомон, 15 ду сомон. Сомон дар 15 сомон, 2 сомон дар 15 сомон, 2 сомон, 13 сомон, 17, 15, ҳамин 2 сомон, ҳамин. 2 сомон. Тағо, не, шумо не, мебахшед, ин вазмина, як дақиқа ҳамҷа исте, як дақиқа. 15, 17, тағо, наҷме, ака, магазин нигоҳ кун. Не, тағо, як масъала вазмин. Як харидор омада, 2 сомон дода, мега ҳамин колбаси ҳасиби 15 сомон мана те, чӣ хел тиюм шав? Ҳамин ҳасиби 15 сомон дар 2 сомон додан. Чӣ хел тиюм? Ман ақлан нагирӣ. Ман ҳамина дидӣ? Дидам. Савод ту. من همین اینجا بیا اینجا بیا من همین گیر. آه. من گیر دهنش مون. اوه. فهمیدی؟ اوه. همین گزی. اوه. کش گیر. میشه 2 سومون.